дар идомаи сафари худ ҳайати 100-нафараи лоиҳаи саёҳат ба қалби Авроосиё ки сайёҳону журналистон ва блогнависон аз Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон буданд, аз муассисаи давлатии вилояти қасри Маданияти Арбоб боздид ба амал оварданд. Гуфта шуд, ки қасри мазкур ҳанӯз дар қарни гузашта бо саҳмгузории 2 карат қаҳрамони меҳнати социалистии Иттиҳоди шӯравӣ Саидхоҷа Урунхоҷаев тариқи ҳашар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. Аз бунёди ин кохи маданият солиёни зиёд сипарӣ шуда бошад ҳам ҳанӯз он ҳамчун маркази таъриху фарҳанги кишвар ба шумор меравад. Дар он иҷлоси 16-уми тақдирсозии шӯрои олӣ доир шуда, маҳз муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси шӯрои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардида буданд. Ҳамчунин ҳайати меҳмонон аз толор ва осорхонаи ин макони муқаддас ошноӣ пайдо намуда, аз таърихи имрӯзу фардои халқи тоҷик ки бозгӯи заҳматҳои сокинонаш ҳаст шинос шуданд. таъкид гардид, ки дар муассисаи давлатӣ ҳамчунин ҳуҷраи алоҳида бо инъикоси баргузории иҷлоси 16-уми шӯрои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. мақсади худи ҳамин экспедитсия нишон додани ҷойҳои таърихӣ, ҳунарҳои мардуми 5 кишвар: Федератсияи Русия, Ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон. Омадем ба дидани ҷойҳои таърихӣ шаҳри Хуҷанд. мо ки аз қалъаи Хуҷанд дидан кардем, ҳамагӣ блогерони дигар мамлакатҳо ҳаяҷонӣ буданд, гуфтанд дар ҳақиқат ҷое ки мо орзу мекардем тавонистем биёем бубинем. ифтихор мекунам ки омадам аз қасри Арбоб дидан кардам. талаботи ҳамин худи саҳифаи ман ҳамин аст ки ман тревел блогер ҳастам, яъне блогери сайёҳӣ. аз баъзе ҷойҳои Тоҷикистон навор мекардам, мегузоштам ва фикр мекунам ҳамин навори манам ба обуначиёнам писанд меояд ва метавонам ба ҳамаи обуначиёнам нишон диҳам ки қасри Арбоб чӣ гуна асту ва тавсия ҳам медиҳам ки биёям бубинам. блогнависону сайёҳон баробари ошноӣ пайдо кардан бо таърихи бои ин мавзеъ ба дастгоҳҳои аккосияшон нақшу нигори нотакрори қасрро аккосӣ намуда, ҳар яке онро тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ муаррифӣ карданд. Впечатление настолько, вот знаете, просто потрясающее. Вчера у нас был день восторга гостеприимства, восторга красотой, истории вашей страны. Я, на самом деле, уже 2 года собиралась приехать к вам в гости и путешествовать по вашей стране. Примерно представляла, что можно у вас увидеть, какие горы у вас красивые, какие пейзажи, какие исторические достопримечательности. И когда я приехала и увидела все это наяву, мой восторг просто превзошел мои ожидания. Я действительно не думала, что у вас настолько классно, красиво и интересно. Город Худжанд нас потряс своей крепостью красивой, своим народным творчеством. Ручная работа мастеров — это просто потрясающе. Это ткани красивые, яркие, это игрушки местные, это сувениры, это национальная еда очень вкусная. То есть нас вчера угощали такими национальными блюдами, которые, наверное, я никогда в жизни еще не пробовала. Хотя в Средней Азии, Центральной Азии я была неоднократно, и везде пробовала национальные блюда. Здесь просто, конечно, все очень вкусно, потрясающая просто вообще красота. Я все освещаю в своих блогах. Мой блог называется «Надюшка-путешественница». Он у меня на Дзен, ВКонтакте и в Одноклассниках. дар идомаи боздиди хеш иштирокдорони лоиҳаи саёҳат ба қалби Авроосиё дар меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри Хуҷанд ҳамоиш доир намуда оид ба барномаи ташкили он табодили назар намуданд. муовини раиси вилоят дар суханронии худ таъкид намуд, ки тадбири мазкур бо ибтикори сарони давлатҳои ба ҳам дӯсту наздик роҳандозӣ гардида, он на танҳо барои рушди сайёҳӣ, балки ошноӣ пайдо намудан бо фарҳангу маданияти халқҳои ба ҳам наздик ва тараққӣ додани иқтисодиёти мамлакатҳои ҳамшарик равона гардидааст. экспедитсияи сайёҳӣ саёҳат ба қалби Авроосиё аз дастовардҳои Умумиттифоқии халқҳои Иттиҳоди шӯравии шаҳри Москва оғоз гардида, як қатор вилояту шаҳрҳои Ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистонро дар бар гирифтааст. таи 2 сол мешавад ки ин лоиҳа роҳандозӣ гарда истодааст. бояд гуфт, ки вилояти суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон бо чанд давлатҳои дунё ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаи савдо, тиҷоратро ба роҳ мондааст. Ҷумҳурии Тоҷикистон давлате мебошад, ки асосан дар минтақаи кӯҳсор ҷойгир буда, заминҳои ҳамворро мақсаднок истифода бурда, дар 1 сол то 3 ҳосил ба даст меорад. яке аз кишварҳое мебошад, ки тавлидкунандии нерӯи барқи босифат шинохта шудааст. намояндаи шӯрои соҳибкорони Тоҷикистону Россия, роҳбари ташкилоти кумитаи байналмилалии экспедитсияи саёҳат ба қалби Авроосиё дар суханронии худ таъкид намуд, ки ин мулоқот барои мо бисёр муҳим мебошад. дар вилояти суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон шароити хуби корӣ фароҳам оварда шуда, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳамчунин дигар соҳаҳо хело рушд намудааст. ба роҳ мондани минтақаи озодии саноатӣ имконият фароҳам овард, ки корхонаҳои пешрафти истеҳсолӣ тараққӣ ёбад. дар ин ҷо тамоми маҳсулоту таҷҳизоти муосир истеҳсол мешавад. он барои
рушди иқтисодиёти мамлакат саҳми босазо дорад. Дар идомаи ҳамоиш сардори раёсати сармоягузорӣ ва идораи молу мулки давлати вилояти Суғд имкониятҳои мавҷудии сайёҳӣ ва дигар ҷанбаҳои вилояти Суғдро муаррифӣ намуд. меҳмонони хориҷӣ ба мувофиқи расиданд ки бо ҳамтоён шарикони худ аз вилояти Суғд дар оянда барои муаррифӣ намудани мавзеъҳои таърихии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла вилояти Суғд якҷоя ҳамкорӣ менамоянд ва палати савдо саноати вилояти Суғд якҷоя бо шӯрои тиҷоратии Федератсияи Русия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба мувофиқа расидем ки шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонда дар оянда барои ҳарчи бештари ҷалби сайёҳон ба вилоят, муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳии вилоят, ҷалби сармоя ба ин соҳаи туризм ки яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат мебошад, дар оянда ҳамкорӣ кунем ва беш аз ҳам муаррифии вилоятро боз ҳам дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоем. ҳайати меҳмонон сафари кори худро ба ҷумҳурии Ӯзбекистон идома доданд. форуми нахустини экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё 22 июли соли 2025 дар шаҳри Душанбеи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешавад. дар он беш аз 500 ширкаткунанда аз ҷумла роҳбарони тиҷорат, мақомот, соҳаи илму фарҳанг ва ҳамчунин намояндагони расонаҳои пешрафтаи кишварҳои ширкаткунанда иштирок менамоянд.